салом давталабони азиз, бо шумо Ғафурув Алиакбар ҳастам. Мавзӯи имрӯзаи мо давоми масъалаҳои кинематика, яъне ки имрӯз кинематика ба анҷом мерасад ва аз дарси дигар мо аллакай қисмати дигари механикаро чӣ оғоз мекунем. Нигоҳ кунед. Масъалаҳои кинематика. Кадом масъалаҳоро мо кор мекунем? Якум, ҳаракати номунтазам. Ҳаракати номунтазам масъалаи аввалаш чӣ аст? Дучархарон дар 5 сонияи аввал масофаи 40 метр. Нигоҳ кунед. дар 5 сонияи аввал масофаи 40 метр, дар 10 сонияи дигар масофаи 100 метр ва дар 10 сонияи охир масофаи чанд метрро 110 метрро чикор кард? тай кард. суръати миёнаи ӯро дар тамоми роҳ ёбед. Яъне ки мо формулаҳои номунтазам суръати миёна мерем ки s2 т дошта боша. формулаи чандум? формулаи суръати миёна баробари s1 ҷамъи s2 ҷамъи s3. чӣ ба се мақсад дар умум сетаан ку мо ҷа s нависа будем ба маъное ки чанд тай бошад ҳамон қадарра ҷамъ мекунем. тақсими чанд? t1 ҷамъи t2 ҷамъи t3. s1 40, s2 100, s3 110. t1 5, t2 10, t3 10. 40 ҷамъи 100 ҷамъи 110 250, 5 ҷамъи 10 ҷамъи 10 25. 250 тақсими 25 чанд мешавад? 10 метр тақсими сония. Яъне суръати миёнаи ин дучархарон дар тамоми роҳ ба чанд баробар аст? Ба 10 метр тақсими сония баробар аст. саволи дуюм. суръати ҳаракати дучархарон дар нимаи аввали роҳ 15 км/соат ва дар нимаи охири роҳ 10 км/соат мебошад. суръати миёнаи дучархарон чӣ қадар мешавад? дар ин ҷо аз ҳама калимаи муҳим чи аст? Нима, яъне ки нисф. мо дар вақти номунтазам гузашта гуфта будем формаи нисфи роҳ чӣ хеле буд? суръати миёна баробари 2 зарби v1 зарби v2 тақсими чӣ? v1 ҷамъи v2. 2 зарби v1 мо v1 15, v2 мо v2 10 тақсими 15 ҷамъи 10. 15 ҷамъи чанд? 10. 2 зарби 15 30, 30 зарби 10 300. 15 ҷамъи 10 25. 300 тақсими 25 мешавад чанд? 12 километр дар чӣ? дар 1 соат. яъне суръати миёнаи ӯ дар умум ба чанд баробар аст? 12 километр дар 1 сония. дар 1 соат. саволи сеюм. ҷисм суръаташ 10 метр сония, баъди 20 сония суръаташро то 30 метр сония расонид, шитоби ҷисм дар ин маврид чӣ қадар аст? нигоҳ кунед. суръати аввал 10 метр тақсими сония, суръати охир 30 метр. нигоҳ кунед. суръати охир чандай? суръати охир 30 метр тақсими сония. 30 метр тақсими сония ва дар чӣ қадар вақт? дар 20 сония шитоби ӯро муайян кунед. формаи шитоб чӣ хеле буд? а баробари v тарҳи v0 тақсими t. v мо охира 30, аввала 10, вақташ 20 сония. 30 тарҳи 10 20, 20 тақсими 20 ба чанд баробар аст? ба 1 метр тақсими сония квадрат. ба фикрам фаҳмост. намунаи навбатӣ. автомобил муддати 16 сония, муддати 20 сония бо шитоби 0.2 метр тақсими сония квадрат ҳаракат мекунад. агар суръати интиҳои автомобил ба 16 метр тақсими сония баробар бошад, суръати ибтидоии онро муайян кунед. нигоҳ кунед. t баробари 20 сония, a баробари 0.2 метр тақсими сония квадрат, v баробари 16 метр тақсими сония. ин суръати чи ай? интиҳоӣ. ва суръати ибтидоӣ v0 баробари чи? номаълум. формаи суръати ибтидоӣ чӣ хеле буд? v0 баробари чи? v ҷамъи at. v мо 16 ҷамъи a мо 0.2 зарби t мо 20. аввал 0.2ро зарби 20 мекунем, яъне ки аввал зарб баъдан ҷамъ кор карда мешавад. 20 зарби 0.2 4, 16 ҷамъи 4 баробари чанд? 20 метр тақсими сония. агар ман як 20 дарси дигар масъала кор кардан гирам, шумо агар фикронӣ масъаларо ёд нагиред, масъала коркунии ман барои шумо фоида намекунад. ба кадом хотир? шумо бояд аз ҳар як масъала чизҳои муҳими онро ёбед. мақсад ман чӣ хел додашуда аст мекунам. ҳар як тай ҳамин муҳимай. агар ҳар як тай ҳаминро хушрӯ аҳамият бидем, додашуда аст, воҳидоша ҳамаш аҳамият бидем, формуларо аз ёд донед, ҳамаи масъалаҳоро кор карда метавонед. дар давом. саволи навбатӣ. кӯдак бо шитоби, нигоҳ кунед. шитоб калимаи муҳим буд.
А баробари 0,1 метр тақсими сония квадрат. Давида дар 12 сония. 12 сония калимаи муҳим. 12 сония суръати ҳаракати кӯдак v баробари чӣ? Номаълум. нигоҳ кунед. Формаи штоб. А баробари v тақсими t. чиро ёбем? v-ро. вақте ки v-ро ёбем, ҳамсояву крест надора. ҳамсоя надора, крест надора. значит мо бояд чикориш кунем? зарб кунем. нигоҳ кунед. ҳамсоя надора, крест надора. ара зарби чӣ мекунем? t. амон 0,1, t-мон 12. 0,1 зарби 12 яку аз 10 ду чӣ? метр тақсими чӣ? сония. саволи навбатӣ. дучархаron бо штоби 0,3. штоб чандай? 0,3 метр тақсими сония квадрат мерафт. агар суръати ибтидоии он v0 суръати ибтидоӣ мешавад ку 4 метр тақсими сония бошад, дар 20 сония суръати ӯ ба чанд баробар хоҳад шуд? яъне ки суръати интиҳоӣ аз мо пурсиса, барое ки баъди 20 сония пурсиса. вақте ки баъди 20 сония пурсиса, уже суръати чӣ мешавад? интиҳоӣ. суръати интиҳоӣ формаш хеле буд. v баробари v0 ҷамъи чӣ? at. суръати ибтидоӣ 4 ҷамъи a зарби t амон 0,3 t-мон чанд? 20. аввал зарб ба ҷамъ гуфтем. 0,3 зарби 20 6. 4 ҷамъи 6 баробари чанд? 10 метр тақсими чӣ? сония. ин ранги ҳамия танҳо иҷоз аз суръати ибтидоӣ пурсидаги, деҷа суръати чӣ? интиҳоӣ. ҳаракати соби штоб. якум. варзишгар бо суръати 1 метр тақсими сония. штоб чанд аст? 1 метр тақсими сония квадрат дар 20 сония чӣ қадар масофа s баробари чӣ? номаълум. ҳаракати соби штоб. ва дар бо як ёрдам суръати ибтидоӣ ба 0 баробар аст. формаи ҳаракати соби штоб ки суръати ибтидоии он ба 0 баробар буд. формаи чандум? дуюм. s баробари чӣ буд? at квадрат тақсими 2. ai мо 1, t мо 20. 20 дар квадрат. 20 дар чӣ? дар квадрат тақсими чанд? 2. 1 зарби 20 дар квадрат 20 кара 20 чанд? 400 тақсими 2. 1 зарби 400 тақсими 2 баробари чанд мешавад? 200 метр. мошин бо суръати охираи 10 метр сония, 10 метр тақсими сония, масофаи 25 метрро бо шитоби доимӣ, яъне ки ҳаракати соби штоб аст, шитоби он дар ин маврид муайян кунед. формаи ҳаракати соби штоб ки s дошта бошад, v дошта бошад, a дошта бошад. кадом формула? s баробари v квадрат тақсими чӣ? 2a. аз мо a пурсиста. ара вақте ки меёвем, барбудагиш кие? 2 крест s поён мераванд, v квадрат ки ҷо мерава? боло. v-мон баробар ба чанд? 10. 10 дар квадрат ябора нависем. 10 дар квадрат чанд мешавад? 100. тақсими 2 s-мон чанда? 25. 2 кара 25 50. 100 тақсими 50 чанд мешавад? 2 метр тақсими сония дар чӣ? квадрат. саволи навбатӣ. лиҷарон дарозиаш нишаби дарозиаш s баробари 200 метрро бо шитоби 1 метр тақсими сония ҳаракат намуда, суръати лиҷаронро дар ин маврид чӣ? муайян кунед. формаи соби штоб. формаи чӣ? соби штоб ки s a v дошта бошад. кадом формула? s баробари v квадрат тақсими чӣ? 2a. аз ин ҷо мо чиро меёбем? v-ро меёбем. v-ро агар ёбем, ҳамсоя надорад, крест ҳам надорад. ҳамсоя нест, крест нест. чӣ кор мекунем? ҳамашона зарб мекунем. 2sa. не ки як мушкиле ҳамия ки v мо чӣ дора? квадрат дора. вақте ки мо чизи квадрат дора меёбем, ҳама ира таҳти чӣ мегирем? реша мегирем. таҳти реша нигоҳ кунед. 2 s-мон 200 амон 1 таҳти чӣ? реша. 2 кара 200 зарби 1 чанд мешавад? 2 кара 200 зарби 1 баробар аст ба чанд? ба 400. нигоҳ кунед. ба 400 метр. 400 метр таҳти чӣ? реша. аз решаи 400, яъне ки ду адади якхеларо зарб кунем ки 400 шавад. кадом адад аст? 20. аз решаи 400 чанд мебарояд? 20 метр. ҷавоб чанд аст? 20. шитоби афтиши озод. саволи аввалаш, афтиши озоди ҷисм аз баландии 20 метр чӣ қадар вақт давом мекунад? нигоҳ кунед. аз баландии 20 метр шитоби афтиши озод агар 10 метр тақсими сония квадрат бошад, чӣ қадар вақт давом мекунад? агар шумо формулаи шитоби афтиши озодро надонед, мо гуфта будем ки якчанд бузургия ба якдигариш дар шитоби афтиши озод баробар мегирем. кадом бузургиҳо буд? мо s ба h баробар мегирифтем, a-ра ба чӣ? ба j.
анаки шумо форма фикр кунед ки s-у a-у t дошта боша. Кадом форма? s баробари at квадрат тақсими d. шумо форма ёфтед. анаки s наменависену ба ҷои s чӣ менависен? h баробари at квадрат тақсими d гуфтен. a неву чӣ? j t квадрат тақсими d рахша чӣ мекунед? Менависен. мақсад шумо агар бидонед кадом бузургия ба кадом бузургӣ баробар мегиред, коркунӣ осонтар мешавад. j мон 10. нигоҳ кунед, ҳоли бесен ака. аз мо савол чӣ пурсидагай? t. вақте ки t-ра ёбем, ҳамсояш кияй? j поён мерава, 2h боло мерава. мо гуфтем ки вақте ки чизи квадратдорро ёбем, чӣ кор мекунем? таҳти реша мегирем. таҳти чӣ мегирем? Реша. 2 зарби чанд? 20 тақсими чанд? 10. 2 зарби 20 40, 40 тақсими 10 4. аз решаи 4 чанд мебарояд? 2 чӣ сония. фаҳмидем ки 2 адади яхелаки 4 шавад. 2 адади яхелаки 4 шавад, ин чанд аст? 2. 2 зарби 2 4. саволи навбатӣ, суръати себи озодафтанда баъди 1/1 сония муайян кунед. нигоҳ кунед. вақт 1/1 сония суръати оро муайян кунед, агар ж он ба чанд баробар бошад? ба 10 метр тақсими сония квадрат баробар бошад. агар формула инро надонед, шумо чӣ кор мекунед? формулаи кадом бузургиҳоро мо баробар гирифта будем? шитобро ба шитоби афтиши озод, яъне ки аро ба ж. анаки формулаи а бугем ки в-у т дошта бошад. а баробари в тақсими т. а баробари в тақсими т. а баробари в тақсими т неву чиро истифода мебарем? ба ҷои а жира. вақте ки жира истифода мебарем ва вера миёбем, вера ёбем, ҳамсоя надора, креса надора. ё чӣ мешаванд? зар мешаванд. ж зарби т. жимон 10, тмон 1/1. 10 зарби 1/1 чанд мешавад? 11 метр тақсими чӣ? сония. саволи навбатӣ. ҷисм аз баландии 1280 метр меафтад. h баробари 1280 метр, ж баробари 10 метр тақсими сония квадрат чанд сония? т баробари чӣ? номаълум. ин савол ранги ин савол аст. шумо метавонед айрӯиро чӣ кунед? кор кунед. иш бояд хитон кор кунед. качхата. мо аз качхата якчанд савол гирифтем. саволи аввал чӣ аст? басомади гардиши чархеро ёбед. басомад кадом ҳарфай? ню. басомади гардиши чархеро ёбед ки дар муддати 50 сония, яъне ки вақт 50 сония чӣ қадар гардиш мекунад? 100 маротиба чарх мезанад. n ба чанд баробар аст? ба 100. формаи басомад. формаи басомад чӣ буд? ню баробари n тақсими t. n-и мо 100 тақсими t-и мо 50. 100 тақсими 50 чанд мешавад? 2 гардиш дар чӣ? дар 1 сония. чанд гардиш? 2 гардиш дар 1 сония. басомади муҳаррики бодӣ ба 0.5 гардиш дар 1 сония баробар аст. басомад чӣ буд? ню. ба чанд баробар аст? ба 0.5 гардиш дар 1 сония. даври гардиши ӯро муайян кунед. формаи даври гардиш ки басомад дошта бошад. кадом форма? т баробари 1 тақсими ню. мо ин форма нависадем вақти гузаштанда. ню баробари 1 тақсими т. ҳозир вақте ки т-ра ёбем, қатъи чӣ кор мекуна? ҷоалиш мекуна. 1 тақсими чӣ мешава? ню. 1 тақсими 0.5. камтар дар мавзӯи гузашта мо як қоида истифода бурдем. кадом қоида? баъди вергул гуфтаем як адад бошад, дар болои чандта 0 менависем? 1 та 0 менависем. як хат мезанем, дар болои 0 менависем. 10 тақсими 5 чанд мешавад? 2. давр воҳидиш чӣ ай? сония. ҷавоб чанд? 2 сония. саволи навбатӣ. чархе ки даври гардишаш 0.4 сония аст. даври гардиш кадом ҳарфай? т калон. т калон 0.4 сония аст. дар 40 сония чанд маротиба давр мезанад? чанд маротиба давр мезанад? ин кадом ҳарфай? n баробари номаълум. формаи даври гардиш бояд нависем. формаи даври гардиш хали буд т баробари т тақсими n. дар качхата гузарӣ мо гуфта будем даври гардиш қатъи басомади гардиш мутаносиби чӣ халиянд? чапанд. яъне ки и n тақсими т боша, и чӣ мешавад? т тақсими n. моро n пурсиста. n-а биёвем, ҳамсоя надора, кресиш т калона ки ҷо мерава? поён. т майда боло. т майдамон 40 тақсими т калонмон 0.4. баъди вергул я адада хат мезанем, дар болои чанд метем? 0. 400 тақсими 4 чанд мешава? 100 гардиш мекунад. чанд гардиш мекунад? 100 гардиш. саволҳои навбатӣ. мошин дарозии камони давраи аберо ки ба 10 метр баробар аст, дар 2 сония тай намуд. суръати хаттии онро муайян кунед. дарозии камон кадом ҳарф буд? l. ба 10 метр баробар аст, дар 2 сония суръати ӯро чӣ кор кунед? муайян кунед. суръати хаттӣ. формаи суръати хаттӣ чӣ буд? суръати хаттӣ баробари l тақсими t. 10 тақсими 2 ба чанд баробар аст? 5 метр тақсими чӣ? сония. суръат ба чанд баробар аст? 5 метр тақсими сония.
سوال نوبتی. رادیوسی چرخ ولاسیپد 0.8 متر بوده. رادیوس چند است؟ 0.8 متر بوده. در 62.8 ثانیه 200 گردش میکند. سرعت خطی به چند برابر است؟ نگاه کنید. فرمای سرعت خطی. سرعت خطی برابر L تقسیم T. بازی فرما کشوی میکنم. خوش رحمتین. نگاه کنید. L مون در فرمه های اول گذاشته بودیم. 2PR گذاشته بودیم. ها با یک چیز دیگه. نیومون فرم بسومه چی بود؟ N تقسیم T. با یک چیز دیگه. در دوری پورا گفته بودیم که T مایده با T کلان چیه؟ برابر است. و آخران گفته بودیم که نیو غیر از آن که N تقسیم T داره با چی داره؟ 1 تقسیم T داره. ما از این فرمول استفاده می‌بریم. نگاه کنیم. تگ L اکشم چی میتیه؟ 2PR. تگ T مایده اکشم چی میتیه؟ T کلان. اگر من در همینجا از پیش خودم رقم 1 مونم، یگان چی وضع می شود؟ نه، یگان چی وضع نمی شود. 1 تقسیم T کلان چی را حاصل میکند؟ 2PR ایستاده است. 1 تقسیم T کلان چی را حاصل میکند؟ بسامد رو 2PR نیو. من به همین فرم کار کردم میتوانم؟ نه. انو T دارم. غیر از این باید من بسامد چیکار کنم؟ شم 2PR رو می نویسم. با جای نیو چی میمونم؟ N تقسیم T. 2P 2 ضربی 3 و اسد 14. بیا همین 3 و اسد 14 نویسیم. یک برای جوابش نویسیم. 2 ضربی 3 و اسد 14 چند میشه؟ 6 و چند؟ 28. یا کنید 6 و 28 ضربی رادیوس 0.8 ضربی n مون 200 تقسیمی چند؟ 62/8. یا کنید در درون 62/8 10 تا 6 و 28 است. 1 0 رو با 1 0 اختصار میکنم. 1 0 رو با 1 0 اختصار میکنم. 2 کاره 8 میمونه. 2 کاره 8 به چند برابر است؟ با 16 متر تقسیم چی ثانیه. وایدش از کجا حاصل شد؟ از سرعت خطی. یک دیگه برگردیم بفهمونم. نگاه کنید. سرعت خطی برابر L تقسیم T. تگ L گفتم چی گفتم؟ 2PR. این فرمول یک جا برام دیگه فرمول کج خطا اخی. کج خطا را باید فرمولش چیکار کنین؟ اذیت کنین. L شد 2PR. ای پیش خودم رقم 1 موندم. 1 تقسیم T کلان چی را داد؟ بس اومده. بس اومده شدم چی داد؟ N تقسیم T. بعد چیکار کردم؟ کار کردم. سوال نوبتی. بس اومد 25 نیو برابر چند؟ 25 گردش تقسیم ثانیه. رادیوس 2 متر. سرعت خطی را چیکار کنید؟ معین کنید. همین سرعت خطی را کشیده برام تو این نمیجره. تا 2PR چی را؟ نیو را. همین نویسم یک گوش کرده بودیم کوزی. سرعت خطی برابر چی؟ 2PR نیو. 2P 6 و 28 ارمون چند؟ ارمون 2 نیومون 25. 2 ضرب 25 50. 50 ضرب 6 و 28 میشود چند؟ 314 متر تقسیم چی ثانیه. جوابی ما چند برآمد؟ 314 متر تقسیم ثانیه. سوال نوبتی. شتاب مرکزرو قطره را یابید. شتاب مرکزرو فرم. اگر رادیوس 400 متر، رادیوس چند؟ 400 متر و سرعت آن 20 متر تقسیم ثانیه چی باشد؟ فرم شتاب مرکزرو. شتاب مرکزرو در عموم سه تا فرم دارد. شتاب مرکزرو برابر سرعت خطی ضرب سرعت کنجی. شتاب مرکزرو برابر سرعت خطی در کوادرات تقسیم رادیوس. شتاب مرکزرو برابر سرعت کنجی ضرب چی رادیوس. کدامش در کار میشود؟ اما سرعت خطی تقسیم چی؟ سرعت خطی کوادرات تقسیم چی رادیوس. شتاب مرکزرو برابر سرعت خطی در کوادرات تقسیم رادیوس. سرعت خطی 20 در کوادرات 400. 20 کره 20. رادیوس مان 400. 400 تقسیم 400 چند میشود؟ 1. واید شتاب چی است؟ متر تقسیم ثانیه چی در کوادرات. سوال نوبتی. اگر نقطه های کناری چرخ محرک بادی در 62/8 ثانیه در چند ثانیه؟ 62/8 ثانیه 500 گردش کند. سرعت کنجی او به چند برابر خواهد شد؟ نگاه کنید. در سلاید پیشنهاد چی نوشته بودم؟ T مایده و T کلان نیو برابر N تقسیم T. نیو برابر 1 تقسیم T. بعد
фи мо ба чӣ баробар буд? Ба 2π. Гуфтем ки як даври пурра кунем, фи мо ба чанд баробар мешавад? Ба 2π баробар мешавад. ҳозир ман форма бо мекушам, нигоҳ кунед. Сурати кунҷӣ форма дошт. фи тақсими т. фиро такша кушам чӣ метия? 2π. т майдаро такша кушам, офарин, т калон. ай пеш хунда боло чанд мемондум? 1. 1 тақсими т калон чира метия? 1 тақсими т калон чира метия? Басомат. 2π-ро менависам, ба ҷои чӣ менависам? Басомат. ба ман басанда аст ки кор кунам? Не. Барои чӣ? Барои ки ҳоли n-у t дорум. Ва боз мекушам. 2π-ро менависам, ба ҷои ню чӣ мекушам? n тақсими чӣ? t. 2π 628, n 500, t 62/8. дар даруни 62/8 10 то 628 аст. 500 тақсими 10 чанд мешавад? 50. чӣ? Сурати кунҷии воҳидаш чӣ буд? Радиан тақсими чӣ? Сония. Радиан тақсими сония. Яъне ҷавоби мо чанд баромад? 50 радиан тақсими сония. барои он ки шитоби марказрав ба шитоби афтиёзот баробар шавад. нигоҳ кунед. барои он ки шитоби марказрав ба шитоби афтиши озод баробар шавад. яъне чанд шавад? 10 шавад. 10 метр тақсими сония квадрат шавад. чӣ фаҳмидем? барои ки шитоби афтиёзот 10 буд ку. шитоби марказрав мегӯяд ба ҳамин баробар шавад. радиусмон 40 метр боша. бояд ба кадом суръат гузарем? формаи шитоби марказрав ки суръати хатӣ ва радиус дошта бошад. шитоби марказрав ки чӣ дошта бошад? Суръати хатӣ ва радиус. шитоби марказрав баробари суръати хатӣ дар квадрат тақсими чӣ? Радиус. суръати хатӣ дар квадрат. ҳозир бисен аз мо чӣ пирсед? суръати хатӣ. вақте ки суръати хатиро биёвем, барбдагӣ надорем, крес дорем. нигоҳ кунед. суръати хатӣ барбдагӣ надора, крес ҳам надора. ё чӣ мешаванд? зарб мешаванд таҳти чӣ? таҳти реша. амон ба чанд баробара? амон 10, эрмон 40, 10 зарби 40 400. аз решаи 400 чанд мебарояд? 20 метр тақсими чӣ? Сония. ин буд саволи чандум, саволи охирини масъалаҳои кинематика. шогирдони азиз, бо ҳамин кинематика, яъне ки аввалин қисмати механика ба анҷом расид. дар дарсҳои навбатӣ мо динамикаро сар мекунем. аммо пеш аз он ки динамикаро хуб омӯзед, аввал кинематикаро хуб як бор такрор кунед. яъне ки дар умум 9 видео аст. 9 видеоро аз аввал то охир хуб такрор кунед, баъдан динамикаро чӣ? Сар кунед, ин тавр хубтар мешавад. бо шумо будам ман Ғафуров Алиакбар.